Салом алейкум, радную бародару ҳама каса сӯзаки тинҷа ки ҷа станокҳои мо краска задагӣ қоқ шаванд, иншоалло ки навор карда мепартоем. Космосҳоро бинӣ 2 метраша сохтесем. Худо хоҳад пага сар панҷакент равон мекунем. Короче дина шавза каса қабул карда, ина имрӯз тайёр кардем. Ина дигариш дутта размерои 2 метра. Худо хоҳад ина иш тамом шид. И дигаришам светомузикаоша задесам. Худо хоҳад тамом мешава. Бачаҳо каме дигараш монда, ғайрат кардесам. Худо хоҳад тайёр шид. Видео карда бо доставкашам нишон медиҳем. Ина бародаро 2 метрия космоси барои потолокҳо. Бародаро лайк, подпискаро бизанед. Наворои баъдирам интизор бошед. Худо хоҳад наворои баъдӣ ки биромад мо мебинем чӣ наворо мешава. Худо хоҳад инҷа станокҳои тунукафонам тайёрай. Иёрам функсияи корошонам нишон медиҳем ки чӣ хели функсияҳо мешава. мебинед. Лайк, подпискаро бизан бародар. Ягон комменти хубам бинависед бародаро.